Манижара хонед. Он ягон суруди Манижа. Ягон суруди Манижара, кадом сурудча бихонам? Да и карантин заказ тӯй арзон намекунед. Ҷонибек мегӯянд, да и карантин заказ тӯётона арзон кунед, дидед? Тӯй несту, чӣ хеле арзон кунем? Амра бугӯ. Кай ки мумкин шуд, гап нест. Ҳамин дар ҳақиқат як хел вақт бисёр мардум фикр мекунанд, ки масалан мана аҳамият метиҳам масъалаи санъаткоро, бисёр нархҳои қимат кати, масалан, ҳамин чизҳое бисёр гап мезананд. Фикр намекунанд, ки вай расход боз двойной тар, тамоми клипҳо, сурудо, сафаро, формаҳо, ҳама ин чиз чӣ қадр пул мерад. Бо яхе мебиёд, ки қарздор мешӣ, бо вай қарза чанд моза соф мекунӣ. Ин чизое, масалан, пушти парда ҳеҷ ки намедонад шон, ки ҳамин санъаткор ба имрӯзо зӯрашон мерасад, ба ҳамин гапое мезананд. Ҳар як санъаткор қандаша занад, кадоме ки нархаша тонист хезонда, кадоме ки, ман намедонам, як хел ҳофизои дунё, тарафҳои Голливуд миллион доллар барои 30 дақиқа баромадашон мегиранд. Вай меҳнаташ кати тонистагӣ кадоме шавад. Ин чизое гап задан дар кор не, ин чизо меҳнат кати шудагӣ. Просто так ман, масалан, нархам 10 000 доллар шавад агар, просто так намешавад. Барои меҳнати бисёр кардан дар кор, бале. Кардаги, 10 сол расход кардаги, охи ҳамин чизо. Барои ҳамин камтар ман яхе чизое, комментариё мехонам, ягон видеое тамошо мекунам, рости гап, хандам мегирад. Гапҳои 20 сол ақиб бояд ин гапҳое назада соҳаш. Як ҳама ба ҳами хел, як ҷо ба духтури, духтур пешаш меретон, 10 сомон мегирад, яхе 100 сомон, яхел духтур барои 15 минут қатӣ зиёд 10 минут гап задан 100 000 доллар мегирад, масалан. Ин дуруст. Кас худаш нарх мемонад ва нархи худашро худаш мекунад. Ҳамин хеле ки чихе Зара 100 доллар ё 50 доллар, Гуччи 800 доллар, 1000 доллар. Ай пушти чи? Ай пушти ному, ай пушти бренд, масалан, качество ям, качество ҳатман. Бале, дуруст. Инҷа дар гуфтанд, ки суруди беҳуда хора бихонаи Манижа. Баъд боз заказ карданд, ки суруди Зулайхора Ҷонибек бихона, ёри хушкелам Зулайхо. Майли, аввал хоне ба ман. Хорошо. Беҳуда хорам мекунӣ, беҳуда хорам мекунӣ, ман худ намедонам чаро, бо ин ҳама бераҳмият ман дӯст медорам туро. Шабҳо ба ёди рӯи ту хун асту дил ҷон меканад. Аёри сангин қалби ман, зорам макун, баҳри худо, ман худ намедонам чаро, ман дӯст медорам туро. Ман худ намедонам чаро, ман дӯст медорам туро, ман дӯст медорам туро. Саломат бошед, раҳмат. Ёри хушкилам Зулайхо. Ёри хушдилам Зулайхо, азизи дилам Зулайхо, бовар накун, ки лаҳзае аз ту ғофилам, Зулайхо, бовар накун, ки лаҳзае аз ту ғофилам, Зулайхо. Ту ишқи аввалинӣ, ту ишқи охаринӣ, ту ишқи аввалинӣ, ту ишқи охаринӣ. Хостани ман забони нест, бо хуни ман аҷинӣ, хостани ман забони нест, бо хуни ман аҷинӣ. Аз ду чашмош магӯ, аз майи минош магӯ. Хайр, шумо худтон хушрӯтар мехонед. Ту болош магӯ, чӣ қадар дил барош саргардоне. Мой магӯ, бо чӣ қадр ошиқи ин девоне, мой магӯ. Беҳтарин, садотон хаста набоша. Раҳмати калон, ки имрӯз бисёр сухани моро дар замин намондед, бо мо ҳамроҳ шудед, қатъи мухлисо суҳбат кардесем. Як лаҳзаеам бошад, дар ин вақтҳои қинӣ, дар ин вақтҳои ғамгинӣ дили ҳар яки инора Заррае ҳам шод карда бошем, бисёр хурсандем. Мо ҳамеша дар хизмати мухлисомо, лекин чизе ки аз дастомо моро мекунем, дӯстои азиз, ки ҳамин шумо хурсанд бошедон. Барои ҳамин ҳамеша саломату сарбаланд бошед. Бигзор тезтар ҳамин вабоҳо гум шава, якдигаре бинем. Ай пеш ки дига уже одамо як моҳи ёд дига кардем ҳамара. Барое ки дӯстдора одам бо одам зинда аст. Бале, рост. Хай, ба фикрам, ки хеле ҳам суҳбат кардем, вақти шуморо ҳам намегирем, Ҷонибекҷон. Раҳмат. Бо иншолло, ки ягон рӯз тайёрӣ дида эфир мебироем, суруд мехонем. Бояд як бор пешакӣ гап занем, ягон хе конкурс мекунем, масалан. Бале, ягон конкурс мекунем барои мухлисон. Корокати аку дига як агар як моҳи дига ҳоли агар тӯю хе чизо нашава, аку ба фикри ман, шояд баъди 10-15 рӯз не, ки аку фикри мада, ҳоли як моҳ мо бо хона. Бахтовари Ҷамшед навистааст, ки хеле суҳбати самимона буд. Хай, успеть накардам давомша бихонам. Ба ҳардумон ташаккурӣ гуфтааст. Ҳама мухлисон дар раҳмат, ки бо мо буден. Ягон сухани бад надидем. Ҳазор раҳмат барои тарбияи ҳар яки шумо. Бисёр дили моро ҳам хурсанд кардем. Ҷонибекҷон, шаби хуш дошта бошен. Ид муборак як бор дига. Модар, падар, ҳамада саломи гарму ҷӯшон расонем. Кадоми даҳами сайт, кадоми дар тамоми дунё, ҳамада фақат саломатӣ, хонаободӣ, тамоми хушиҳои зиндагӣ. Фақат дига аису пас фақат суруд бошад ҳама ҷо, фақат хурсандӣ бошад. Иншоалло, хурсандӣ кунем, ватани мо пеш равад, халқамо бою ба давлат шавад. Омин, саломат бош.